East, and here is the Tajik Eagle, Nurullo Ali. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай ин шом яъне бегоҳии 22 ноябр дар Қатар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар он варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев баромад мекунад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак шаби гузашта ҳамаи иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва бояд қайд кард ки муҳорибаи рӯбарӯи Нурулло Алиев зидди Шемрок хеле ҷадид гузашт. Онҳо ҳатто омода буданд ки ҳамон лаҳза дар саҳна муҳориба гузаронанд, лекин хушбахтона ин кор рух надод ва мо муҳорибаи онҳоро дар октагон аллакай ҳамин бегоҳ тамошо мекунем. Нурулло Алиев ҷангвари бебохт буда рекорди 10-0 дорад ва ин муҳориба барои Нурулло сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Шемрок бошад рекорди 11-1 дорад ва муҳориба зидди Нурулло барои ӯ дебют хоҳад шуд, яъне аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC. Муҳорибаи онҳо дар вазни сабук мегузарад ва дуюм муҳорибаи карди пешакӣ мешавад. Ана дар муҳорибаи асосии турнир бошад ду ҷангвари вазни онҳо Арманд Сарукян ва Дэн Хукер меҷанганд ки муҳорибаи рӯбарӯи онҳо низ хеле ҷадид гузашт. Боз дар ин турнир муҳориба байни Билол Муҳаммад ва Иен Гери мешавад ва ҳамчунин дигар муҳорибаҳои беҳтарин. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин бегоҳ яъне бегоҳи 22 ноябр баргузор мегардад ва аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегарданд. Дар ин турнир ҳамагӣ 14 муҳориба баргузор мегардад ва муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Шемрок дуюм муҳорибаи турнир мешавад ки тақрибан соати 18:20 ба вақти Москва ва 20:20 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. Албатта ки телеграм-канали мо Паҳлавон TJ мисли ҳамавақта мо ҳамаи силкаҳои даркории ин турнирро омода карда дар телеграм-канали худ пешкаши шумо мекунем ва шумо ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. Силка дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. Айни замон дар телеграм-канали мо аз 118 000 одам зиёд обуна шудааст. Шумо низ даромада обуна шавед. Ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментарий ҳамин навор дастгирии худро ба Нурулло Алиев нишон медиҳем ва ҳамин гуна ба ӯ илҳом мебахшем. То наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.